Ассалому алайкум. Бародарои ғариб, ин программаҳо барои шумо ба фикрам кӯмак мекунанд. Ё ҳамин программаҳоро шумо мековед. Программаҳои переводчик, русиро ба тоҷикӣ. Ва ман имрӯз ду программаи переводчика дар шумо нишон медиҳам, ки каме ҳам боша шуморо кӯмак мекунад. Камера не бисёр. Ва ин программаҳо якташ Google переводчик, дуюмаш каниш, дуюмаш Яндекс переводчик. Дар Play Market ё ҳастанд. Метавонед ҳаминҷо скачат кунед. Ва ма камтар нишон медиҳам, ки чӣ хеле перевод кардан дар перевод мекунӣ. Медурем Google переводчик. Ва бародаро як чиз нагуфта намонам, ки барои перевод кардан шумо бояд забони тоҷикиро низ бидонед. Забони кӯчагиро не, забони адабиро, барое ки ба адабӣ нависанд дар кораи ҷода. Вобшем, баъд агар телефонҳоятон ки клавиатурашон русия, барое ки ҳарфи қ, ҷ, в, ғ надора, метавонед клавиатура скачат кунед, ё ки агар дар телефонотон боша клавиатураи тоҷикиам низ дабавид кунед дар ҳамин клавиатуратон, ки барое ки агар қ п нанавистӣ чӣ мешава, переводи правилно намекунад. Медуроем масалан ин ҳаминҷа русский, таҷикский ма кардагимаш ҳамин. Агар шумо аввал дар шумо русский, английский нишон медиҳад. Ҳамун русский ва английский меҷиқӣ дар тори ҳамун. Баъд диҷа забонҳое ки ба ин менависед. Ҳамн ду забоне ки чизае интихоб мекунед ҳаминҷа. Ва ин ҳаминҷа нажмите видите текст. Инҷа привет, таҷикӣ салом. Здравствуй, чӣ мешава боша? Здравствуйте, пожалуйста, хеле лутфан. Салом ба шумо. Здравствуйте, салом. Здравствуйте, ассалому алайкум мешава. Хай я маънода. Баъд бо метавонед ин программа камерае ки инҷа нависагиай, медуроед коғазое ки ай коғаз сурат мегирӣ, перевод мекунад. Ҳамн китоба сурат мегирӣ, ё ки ягон коғаза перевод мекунад ба тоҷикӣ. Баъд рукописный вывода медуроӣ. Инҷа пишите здесь. Менависӣ, например, ба даст дидем ранги сенсори навистан мегирем. Инам мебурора барои ки ҳозир хеле камтарак загрузкаш чизае. Интернети ма агар чӣ кунед аш кор кардистай. Интернет хеле сез кор кардистай. Ина барои ҳамин камтар загрузка чӣ кардистай. Баъд инҷа сеюмаш обширный. Барое ки забони тоҷикӣ хумон қатар кардагӣ нестай. Обширный ва да забони тоҷикӣ голосовой вывод нест. Обширный. Агар метавонед английский, русиро. Агар кадом бародаре масалан русиро медона, англисиро намедона, ин обширния меҷиқа. Ҳозир ман як камтар нишон медиҳам тона английский. Инҷа обширния меҷиқа. Инҷа русиро меҷиқа бор. Бародаро агар ина бошӣ накунед, ошибка отсутствует интернет подключение. Ин ҳаминҷа русские меҷиқа. Гав мезанам, аюҷа английский да у одам гав мезана. Масалан беҳтарин чизе программа барои хелиш голосовой видшам ҳамин хел. Ва бародаро дуюм программа гуфтум, ку программаи Яндекс переводчик. ин программа барои чӣ ман нишон додум. Ин программаи Google переводчик
чем ай Google переводчика, Яндекс переводчик ай коғаз хуб перевод мекунад. Барои ҳамин ман ҳаминро нишон дода будам. Бисёртар ин дар кор мешавад барои студентҳо ё ки барои одамое ки ба дафтар ҳамин чизҳо перевод сару кор доранд. Метавонед ҳамин программаро скачат кунед. Хушро инами сурата значоки камераро меҷиқе. Медурӣ агар дар галереятон чӣ боша, дар галереятон ва ай галереятон мегире ё ки ай мехтон сурат мегире. Инҷа значоки фонарика меҷиқем, фонари спичкамон гирон меша. Короче намехе бародаро канал маъқул шуда боша, подписаться кунед. Видео маъқул шуда боша, лайка бимоне. Ва нагуфта намонам ки ҳар подписчики зиёд шудан гирифт ҳамуқа тез конкурс меша. Конкурси пула ки масалан ҳози конкурс рафтиста агар ки 50 подписчик шавем чӣ мешавад 1000 рубл да як подписчик дода мешавад. Хай да ихе прамо эфирсар метем ки 1000 рубл да комментария метем. Амихе бародаро боқӣ дар амони худо. эътминон дорам ки ҳамин программаҳое ки ман гуфтам мумкин ки каме ҳам боша, ҳамин ғарибора бачаҳое ки русия намедонанд ёрдам мекунанд. Ва боқӣ дар амони худо.